дар баробари дигар шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ноҳияи Ишкошим низ бахшида ба 30-юмин солгарди озодии комили ватан иншоотҳои ҷашнӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд. баробари ташаббуси мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳия, саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар бунёди иморатҳои замонавии дорои аҳамияти иҷтимоӣ назаррас мебошад. ҳамоми ҳозиразамон дар деҳаи Андароб, ки аз тарафи соҳибкор Шаҳбон Асадуллоев ва меҳмонхонаи муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замонавӣ дар деҳаи Гармчашма, ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Залом Пайшамбиев бунёд гардиданд, бо иштироки директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Иззатулло Ҳабибулло ва раиси ноҳия Мирзозода Мусо Одина Муҳаммад хизматрасонии худро ба муштариён оғоз намуданд. барои сохтмони ҳаммом маблағи 126 000 сомонӣ масраф гардида, арзиши харҷномавии бунёди меҳмонхона бошад 600 000 сомониро ташкил медиҳад. Саидзода Иззатулло Ҳабибулло ба соҳибкорон баҳри ташаббуси арзандаашон дар созандагиву бунёдкорӣ изҳори сипос намуда, сохтмони ду иншоотро баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ дар ин мавзеи тамошобоб муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуд. раиси ноҳия ба ифтихори 30-солагӣ соҳиби истиқлолии мамлакат кулли сокинони ноҳияро табрик намуда, изҳори умед бар он намуд, ки сафи чунин соҳибкорони созанда дар ноҳия зиёд гардида, Ишкошим дар ин замина боз ҳам рушд хоҳад намуд. дар солҳои арзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон деҳоти дурдасти ноҳияи Ишкошим мисли дигар манотиқи Кӯҳистон рӯ ба тараққӣ ниҳуд. дар рушду нумӯи онҳо дар баробари ҳукумати ҷумҳурӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии соҳибкорони алоҳида ҳиссаи назаррас гузоштанд. дар натиҷа дар деҳоти дурдаст меҳмонхонаҳои хурд, марказҳои тиҷоратӣ ва хизматрасонӣ бунёд гашта ба сифати зиндагии сокинони мавзеъҳои дурдаст таъсири мусбӣ расонданд. яке аз чунин иншооти таъиноти иҷтимоӣ бо сарфи зиёда аз 300 000 сомонӣ аз тарафи соҳибкор Мансурбек Мирзобеков дар деҳаи даршаи ҷамоати деҳоти Вахони ноҳияи Ишкошим бунёд гардид. ҷамоати деҳот дорои 375 хоҷагӣ ва 3000 аҳолӣ буда то ин дам маркази тиҷоратии замонавӣ надошт. аз рӯи иттилои раиси ҷамоати деҳоти номбурда Лайло Некбахшоева, ҳамаи ин ободкориҳо аз шарофати соҳиби истиқлолии Тоҷикистон мебошанд. имрӯз яке аз ҷамоатҳои дурдастарини ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҷамоати деҳоти Вахони деҳаи Даршай, ки иқдоми пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ҷумҳурии Тоҷикистонро пешаи худ қарор додааст, соҳибкор Мирзобеков Мансурбек, ки ба маблағи 300 000 сомонӣ мағозаи тиҷоратиро сохта ба истифода дод. мардуми ин деҳа то солҳои наздик мағозаи тиҷоратӣ надоштанд, ки ҳатто 10 километр роҳро тай намуда ба ҷамоати марказ омада маводҳои хӯрока савдо мекарданд, ки имрӯз хушбахтона сазовори чунин мағозаи тиҷоратӣ гаштанд. дуконҳои хурд ва савдои чаканаи фурӯшандагон талаботи ҳаррӯзаи сокинони ҷамоати деҳоти Вахонро қонеъ гардондан наметавонист. асосан нигаҳдошт ва фурӯши маводи озуқаворӣ ба талабот ҷавобгӯ набуд. ин омилҳоро ба назар гирифта соҳибкор Мансурбек Мирзобеков бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ишкошим ба чунин қарор омад, ки дар деҳаи Дарша як маркази тиҷоратии замонавӣ бунёд намояд. бино ду ошёна буда дар ошёнаи якум бахшҳои фурӯши маводи озуқаворӣ, молҳои саноатӣ ҷо дода шуданд. дар ошонаи дуввум бошад меҳмонхона дорои ҳамаи шароити ҳозиразамон кушода шуд. дар маркази тиҷоратӣ 4 нафар соҳиби ҷои кор гашта имкон доранд дар баробари савдои маҳсулот хизматрасониро барои сайёҳони хориҷӣ ва ватанӣ бароҳмонанд. дар мавсими сайёҳӣ як гӯшаи мағоза ба ихтиёри ҳунармандон дода мешавад, то онҳо тавонанд маҳсулоти ҳунармандиро пешкаши ҷаҳонгардон гардонанд.